шоми 15 апрел дар назди бинои парламенти Гурҷистон эътирози дастаҷамъии ҳазорҳо нафар мухолифони лоиҳаи ислоҳшудаи қонуни агенти хориҷӣ доир шуд. дар пай бархурди эътирозгарону полис кам аз 14 кас боздошт гардид. бар пояи лоиҳаи нави қонуни агенти хориҷӣ аз созмонҳои ғайридавлатӣ ки аз хориҷа кӯмаки молӣ ба даст меоранд тақозо мешавад дар бораи тамоми фаъолиятҳояшон ба мақомот гузориш диҳанд. мухолифони ин лоиҳа таъкид мекунанд ки тасвиби ин қонун даҳони дигар андешонро баста матбуоти озодро маҳв мекунад. ба қавли онҳо ин санад ба қонуни агенти хориҷии Русия шабоҳат дорад ки фаъолияти созмонҳои ғайридавлатиро ба таври ҷиддӣ маҳдуд кардааст. мухолифон онро қонуни русӣ меноманд. زنده باد گرجستان، زنده باد اتحاد مردم آزاد گرجستان. ما از راه تمدن نخواهیم برآمد. گرجستان مستقل و آزاد مانده صرف نظر از مشکلات با اتحاد اروپا خواهد بود. نیست باد قانون روسی. ҷонибдорони санад исрор меварзанд ки он нусхаи қонуни агенти хориҷии амрико буда шаффофияти корро тарғиб мекунад. соли гузашта ҳам нусхаи ибтидоии ин қонун боиси эътирозҳои дастаҷамъӣ шуда буд. он замон ҳукумати Гурҷистон эътирозҳои мардумиро қотеона пахш намуда дар айни замон тасвиби қонунро ба таъхир гузошт. моҳи равон ҳизби ҳокими орзуи Гурҷистон лоиҳаи нави санадро пешкаш кард ки дар он ба ҷои истилои агенти таъсири хориҷӣ ибораи ташкилоти дунболи манфиатҳои хориҷӣ истифода хоҳад шуд. рӯзи душанбе пешниҳоди ин таҳр дар парламент боиси занозанӣ миёни вакилони ҳизби ҳоким ва депутатҳои мухолифин гардид. ҳангоме ки котиби иҷроияи ҳизби ҳокими орзуи Гурҷистон Мамука Динирадзе санадро пешниҳод мекард, Алеко Элисашвили раҳбари ҳизби мухолифи шаҳрвандон бо мушт ба рӯяш зад. вакилони дигар талош карданд ки ин ду нафарро аз ҳам ҷудо кунанд. пас аз ин ҳар ду вакил аз толори маҷлис берун шуданд, вале занозанӣ миёни онҳо дар долон идома дошт. ҷои ёдоварист ки моҳи декабри соли гузашта Гурҷистон расман мақоми номзад ба узвияти иттиҳоди аврупоро касб кард. акнун санади агенти хориҷӣ сабабгори танқиди мансабдорони иттиҳоди аврупо шудааст ки мегӯянд он ба арзишҳои аврупоӣ мухолифат мекунад.